вақте ки як зан талоқ мешавад, ҳама маломата сараш накунед. ӯ дигар ҳамон як духтари қаблӣ нест. дарунаш пур аз дард аст, пур аз ҳарфҳои ногуфта аст, пур аз фарёд аст. ба ӯ дигар мардум бо чашми дигар менигаранд. ӯ ниёз дорад ба як касе ки дардоша гӯш кунад, ба як касе ки малҳамаш бишавад, ба як касе ки он қалби хунук шикасташа бадтар аз будаш накунад. як зани талоқшуда мисли паррандаи қафасест ки бо вуҷуди дардҳош бояд бихонаду бихандад. зани талоқшуда роҳаш иваз шуд, орзуҳояш иваз шуд, умедҳояш иваз шуд. тамоми ҳарфи бади дунё сарш шуд. осон нест барош таҳаммули ин рӯзҳои пур аз дард. агар тонен ҳамдард шавен, вагарна дардҳош барои худаш ва он қалби танге ки ҳанӯз намурдааст кофист дигар.